салом алейкум дӯстони хуби ман. Иншолло ки созен нағзен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Видеои имрӯзаро тамошо кунен. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. Лайкотона бимонен, подписатсия кунен каси подписатсия кардаги нест. Баъд видеоро тамошо кунен духтарон. ҳазор раҳмат барои дастгириҳотон. Ҳаматон миннатдорам. Шумо беҳтаринои маен. духтаро имрӯз обедида ман тупакашак тайёр кардам. Тупакашак мегем, ош тупа мегем, ҳар кас ҳар чӣ мега. Ами ош тупаи зирбакдор тайёр кардам духтаро. Ин мехе картошка, дудона, як дона сабзӣ, пиёзи сирх гирифтам, як дона болгарӣ, баъд помидор духтаро, нахид, як зволочаи сахт доштам дар морозилник. Ҳамуро гуфтам ҳайф нашава. Обеда ош тупа кардам, хӯрдем духтаро. касе метавона мошалло фақат мегӯм, касе хай наметавона мебина ёд мегира, бо мотиватсия мешава, бо одама ҳавасш мекуна. Ами вақт ман ягон видеоро бинам, ҳавас мекунам, мехезам тайёр мекунам. ҳамаша инам хеле кубик реза кардам. чӣ хеле ки нишон дадагим ҳам хеле тайёр кунем. Ман асосан ами тупакашака бе зирбакша нағз мебинам. Неки хай зирбакдор кардам, беҳад бамаза. дӯстони азизи ман, раҳмат ки видеоро хушрӯ тамошо мекунед. Неки ами лайкотон камай, лайк бепулай духтаро, лайкакотона бимонен, лайкои бепула. Ман хурсанд мешам, бо дидестен ки ҳар рӯз як видеотон кардестам. ана дар инҷа ман ҳама чиза кома реза кардам. инам хеле роғанам мондам. ҳамаша мезирбонем. савол метавонем ки чанд қашид видеои осамин дар каналтон камай. беҳтаринои ман ба фикрам ки яхелтон намедонед, ман ба осаминҷона канал кушодагиам, холаҷонош. ҳама каса будроем подписатсия кунен. видеоша дар канали худаш бисёртар дида метавонед. номи канали духтарҷони ман навистагиае ки Ёсамини Мадина. кадоме ки намедона, будроем подписатсия кунед. беҳад хурсанд мешам хушрӯчон. ана дар инҷа бошад духтаро, ман пиёз шақади гӯшташ сирх кардам, бои қарак томаташ дохтам, баъд помидору болгария дохтам ки суп сирхаки хушрӯ бияд. тамошобинон, дар охир картошкаша қатъи нахти замороженӣ, намак, баъд об медозем. ами як сарки ҷӯши авқот пас кунем. пас буҷӯша ширадори ба маззаи хушрӯ мешава. ира бисёриҳо медонанд. хайбо ҳаст одаме ки авқота баланд медӯшона, мега хом бода хушрӯ напх нахтош. ҳами пас ки буҷӯша мепаза хушрӯ. духтарои хушрӯи ман имрӯз шумода боз ширкати Атомиро тавсия метиҳем ки анами хоҳараки ман кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад духтаро. ширкати Атоми кори беҳтаринае ки ҳамаи маҳсулота дора. ба хубиш дар чие ки шумо дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед дар 2000 рубли русӣ тамом. бисёр аз худ намекунед, айзвания намеғалтем, балотон намесӯза. ҳеҷ кас шуморо маҷбур намекунад ки ягон чӣ харидорӣ кунед. ширкати Атоми тамоми намуди доруворӣ, косметикӣ, ҳама чиза дора. шумо до чизи дар кора бахтона як бор заказ мекунед, ба ҳами 2 одама дар тактон регистратсия мекунед, тамом. медонам ки одам кофтан барои бисёриҳо мушкилае. барои ҳамин қадар ширкати беҳтаринае. медроем ҳама каса рақамҳои болои экрана менависонем. хоҳарҷони ман ба тамоми нозикиҳош кора дар шумо мефаҳмона ва то ба по хестантона ёрдам мекуна. касоне ки кор кардан намехоҳанд, ширкати Атоми барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи дардора дору дора. марҳамат кунед, заказ кунед ва шуморо роӣ мекунанд. иншоалло раҳмон ки шифо меёбед. неки ман боварӣ дорам кор дар шумо маъқул мешава. медонед ҳамроҳи хоҳари ман кор мекунед ва орзуҳоятон ки амалӣ наштад ба ширкати Атоми амалиш мекунед. ҳаматон дар барори кор духтарако, то ҷое ки шумо фикр кардаестен, анами духтаро миллиону миллиард кор кардаестанд. шуморо метонед. аз номи канали ман салом расонед. бениҳоят хурсанд мешам. салому алейкум духтаракои хушрӯ. ина мо плакои компания Атомиро снимат кардем. оликакои мара касе боварӣ намекард ки ами компания дурӯғай. ина доказательства ман снимат кардам ки шумо да нишон тиҳем мақсад ростае. марҳамат духтарако, касе кор кардани наба завқи корш бития, биен кор кунен. иншоалло шуморо ҳам соҳиби хеле маошакои хуб мешен. ина бинен, боварӣ кунен. ягон ҷои фанду фиребиш нест духтарако. ана худоро шукр ки мо хеле рӯзода растем. шуморо ҳам иншоалло хеле рӯзода насиб мекунад. соҳиби хеле маошакои хуб мешен. марҳамат, биен кор кунен. касе кор накарда бо мо.
даиҷа боша зуволаи майдаҳа ки хеле сахтай ай плимен зиёдӣ када буд. Плимена ба калқат мебрику гирда кош мемона ҳамонро кулла када будум ҳардиша. Гуфтум оли ягон рӯз отала мекунам зуволаи сахт отала дами уштупада хушруай. Баъд ба я азоб хайнам хеле чи хеле ки дидестен тыныка дестам. Агар не аз зувола гирифтан чи ҳеч нестаю хай гуфтум ҳамо ҳайф нашава исриф нашава. Яъне михе духтарако ана даиҷа боша хеле мебиромуш ҳами тупакашак агар тыныки бад кунӣ баъд бо дао мемонӣ хеле тити безеб мешава. Барои он ман тыныки бадаш қай намекунам. Намеқадар тыныкш кардам дао худаш хушрӯ мешава. Ана михе беҳтаринои ман видео касида маъқул шава лайкотона бимонед. Ана даиҷа ова мондум ҷӯшидак. Баъд чизакома дохтум зуволаакома я хело ҳамаи тупакашака зуволаша бо калони бад мебирам мо ҳам хали чоркунҷа мебирем. Ана даиҷа боша зуволакома гирифтум зирбакакшам тайёр шид даболош бардоштум муобед кардем ҳамроҳи шавҳарам ҳамроҳи Юсаминҷон. Баъд савол метавонед ки ба Юсамина авқот намебардорен ё ки қатитон мехӯра. Не духтаро Юсамин қатимо намехӯра. Юсамина яму майдакиш тарелкаш аделни мехӯра. Баъд ӯ бисёр чизора намехӯра. Инамира анами хамирша мехӯра тамом зирбакша намехӯра. Албатта ки ба ӯра мекашам аввал ӯ мехӯра ё ки қатимон мехӯра ё ки пешаи мо мехӯра я хел вақт. Инами хеле ман худам ростша бугум қатъи кӯдак хӯрдана нағз намебинам. Хай ҳар одам бахча ягон характер дора ку манам ҳам халиам. Ами духтаракам хушрӯак мехӯра ба қошуқ ба вилка ба нӯки дастиш мехӯра не ки всё равно кӯдакай отдельно бикуни кӯдака бо нағзай духтар. Бо нагем ки хича таъриф дора ранги ма бисёре одамое ки қатъи кӯдак намехӯранд мақсад дая тавақ. Бо ҳаст одаме ки қатъи фарзандош дая тавақ мехӯра. Хай ҳар одам ҳар хелай. Марам ами чӣ хеле феъл доштам да шумо гуфтум. Хушрӯчон даиҷа боша зирбаки ман зиёдӣ кард бегаҳда ман гуфтум авқот накунам як рӯз. Баъд макарона ҷӯшондум зирбака даболош мондум хӯрдем ҳама каса. Ами ҳар рӯз фикр мекунем чӣ авқот кунам сарат вайрон мешава. Баъд зирбакам ки бисёртар буд гуфтум хай имрӯз авқот намекунам. Инами хе рӯзи мо гузашт духтарои хушрӯи ман як рӯзи ма буд шумода нишон додум. Дӯстони азизи ман даиҷа боша ман ҷирғот тайёр кардастам. Ҷирғоти домашний хеле дута шири ялетрара гирифтум. Фақат ҷирғот ки каданишам ба анами шир мекунам беҳад қаймоқ дора ки хушрӯ меояд. Каструлкаи майдаҳак дарехтумша шира мепазем ҳами меи стакантар ай болои плита мегирем хунук мешава ки ами даст мо насӯза. Хунуки бадаш намекунем ки ҷирғот намегирад духтаро. Инами хе камтар мондумуш хунук шид ширгарма кишид. Баъд инамихе як қошиқак чакара гирифтуму хуб якҷоя мекунем болоша мепӯшонем. Инамихе мебинем ки хунукак даст намесӯза ку анам хеле. Як бор ба гуфтагим тайёр кунед иншоалло ки ҷирғотакотон ба маззаҳаки хушрӯ меояд. Ба як қошиқак чака метавонед ки як каструл чӣ кунем ҷирғот кунем ба маззаҳак ширинаки хушрӯ бихӯрем. Я духтаро ва даиҷа чакака дохтум болоша мепӯшонем ғавз. Ман албатта ки ба як хамирпечонак печондум бо ба як адёли тоза ғавзакак печондумша. ҳозир да шумо нишон медиҳам ки ҷирғоти ма чӣ хел омад. инҷа дар қатъи Юсаминҷон магнит косметика рафта будем. ҳама чи 20% скидка буд. Намехоҳ шумода бо видео кардам духтарои хушрӯи ман.
косметикаҳо тамоми чизда 20% скидка буд. ҳамин магнит косметика бениҳоят хушрӯай, ҳама чиза дора. мада маҳқулай магазини маҳқули май адаиҷа боша ба ёсамина 180 чанд рублда 88 рублда за резин хали чиза гирифтум, заколкаҳа гирифтум бабочка. Инеҷада бинем чихе посудаҳакои хушрӯ дора. Аҷоиботай нархошонам дастрасай беҳад хушрӯай духтаро. магнитои наздикиҳои хонатон бурен харидорӣ кунен ҳатман. духтарои хушрӯи май ҷада мо магазин рафтем омадем қати ёсамин распаковка чек аз нишон метам ки чӣ гирифтем. ҷа ёсамин бахча дафтар гирифт. зелен дар кор буд, зелени соз набуд, хайма зелен гирифтем. какао гирифтум духтаро, намедонам чӣ ба гирифтум. ёсамин чипси сирни гирифт. دختر گفت من آدم چیزی ندارم بگیرم نگیرم نوخیه بخچه پچینا گرفت. مفهمیده گرفت از ماما یا سمیتانه گرفتیم دختر و مایده هست گرمشتگی سمیتانه رم نمیخریم برای گونچتر کردن سپوشونی ملک ها باید سمینه از چک چک دار میکنم. بچه مکا بکنیم بودم چی اینجا کروز گریف بخچه سیرنی خلاص که این مگزین میره فقط دانی چیزا میخریم با مالا اینجا با بخچه سیرنی چی گریف کریشکی گریف او که چیز مال گرفتم شکلات گریف بخچه سمین یک تا ماسکا گرفتیم چند طرف پمیدار گرفتیم دخترا بعد چی گرفتیم؟ سیلوک باید سمین بخچه سیروک گرفت تا امیارم از خوردن نمیتونم با جواشکا گرفت بخچه سیلوک ها نمیتونم خوردن سیروک نمیتونم خوردن هنگ مناشی هم باز چی گرفت؟ سمیچکا گرفت بخچه معلومات معلومات تو؟ نه ماما یک تا آرد گرفتم دخترا من پستانی همین آرد میخرم بهت آرد خوشبو الان در اینجا باشه یک تا پریپراور رولتون گرفتیم یک سفاری میکنم یا گونچ میکنم در سال میشه حالا میشته بود در اینجا باشه магнит косметика ба висамина як та нехали гирифтум بلا پرسنیکم 189 рублда хушрӯакай ба платякош мекниш тай халиш гирифтум دختر کار سیماس ماما که در صدیقی ما پرس میشه و مامام شیان که مکنه بلام تام خالی دک ماما ماده дар ҷа боша як тонални крем гирифтум 600 рублда ба магнит 20% скидкаш дай ҳамаи чӣ рақамаш 301 намедонам чӣ вақт хостум ки тонални креми дига бигирам инам хали чизако гирифтем духтаро распаковка чеки имрӯзаи мо инҷа навора ба охир мерасонам аллои меҳрубон ҳама ҳактона нигаҳбон боша ҳама ҳак соҳиби фарзанд шавем худо нигаҳбон то видеоҳои оянда беҳтарин оима